ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ як бори дигар хушомадед мегӯм. Шероинар имрӯз 27 июни соли 2024 навор кардем бари шумо. 27 июн рости гап имрӯз мошино қабул кардем то нами 12500 сомонира дар нарх навои худаш ҷавобгӯ ҳастай, мақсад задагӣ пусидагӣ надора. иншолло ки буд аями навори каги имрӯзаи ма шумо раҳмат мегӯем. Сараввал меҷихем лайка бародаро, подписатсияро зер мекунем ва зангуларо ҳам зер мекунем. ай навори мо бохабар мешем. фақат фаромӯш накунем бародаро поделитсия кардан. качествои видеоро баланд кунед дӯстои азиз, равон кунед. барои реклама рақамаи мо ҳамеяй метавонед ки занг бизанед. ба эълони якими имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони якими имрӯзамон дайво ласети солиш 2003 рақам охираш 1107 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. машин нархша 27000 сомон мега 2003 ҳай бардора. аҳамият битен. холи бензинаи кузов седан, аби моториш 1.6, пробегиш 11107 пробег дорад. коробкаш механика. боз як бор дига салом алайкум гуфтааст. машин состояниеш созаи мотор дуд намекуна, масла намехӯрад, бензин холи, 4 та электропакет, центр замок ҳамаш кор мекуна, кондитсионер 100% кор мекуна, нарушка камтар кор дора мега. дар суратда маълумай муомилаи хуб дорад. мақсад барзами ҳамин хел арзон буданаш, мақсад барзами хел тоза хушруб, мақсад чотки будани машин, сину солш ҳам нав, боз мега муомила дора. ин муомиларо ҳатман айноми канали Авто ТВ занг мезанед иншолло бародаро. чахчах кунен. солиш созай, состояниеш созай, муомилааш хуб. ба эълони деюми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони деюмон Daewoo Nexia солиш 1995. 95 сол дӯсто 0108 рақамаш охираш метавонед ки зангш бизанед. ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Nexia сиёҳ. як тайга тимнич мекунед, девона меша машин. нархша 12500 сомон мега, бензин газай, кузов седан, аби моториш 1.6 дӯсто, пробегиш 221120 пробег дорад, коробкаш механика. машин нахадо мотор звер радной, яъне ки краскаш задагӣ пусидагӣ надора. германский варид надора, ҳатто хулоса бо муомилаи хуб дора мега. ина марҳамат бародаро, пусидагӣ надоштааст ягон ҷошта. мақсад состояниш созай мегам инсон. ҳамин рақамашта ватсап ҳастай. зангаш бизанед бародаро. дар шаҳри Душанбе қарор дорад, бо муомила мекуна қад шумо. марҳамат бинед. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем дӯстои азиз. эълони сеюми имрӯзамон Daewoo Nexia ки соли 1995. рақамаш охираш 17 метавонед шумо занг бизанед дар ин рақамо 6817 ба 917 сар мешавад. дар шаҳри Душанбе ин машинам нархи ира 22000 сомон мега. бензин плюс газай, моторш 1.6, пробегиш 123456 13450, коробкаш механика. машин дар ҳолати хуб аст мега, ҳуҷҷат надорад. налог дорад, тамом. пусидагӣ нест, задагӣ нест, савдо дар пеши машин муомила дорад мега. вороди айдури ҳам нигоҳ мекунем бардора, аз наздик ҳам нигоҳ мекунем. машин беҳад ба худо хеле чотки нав нормални метава. дар ҳолати хуб аст мега. хулоса 95 сол бародаро. ин Nexia 95 состояниш гизалагии бад будаст. ина марҳамат. ба эълони чорум имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони чорумон ваз 2110 ира солиш 2006. ҳуҷҷата як дарш камтар як элабад хеле ҳуй мондагӣ, бо фикр накунед ки дарш соз маҳкам намешавад, соз маҳкам мешавад ҳамаш. рақамш охириш 5707 дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад. нархш 20000 сомон мега, холи бензинаи кузов седан бардаро. аби моториш 1.6, пробегиш 12532 пробег дорад. моторш 1.6, коробкаш механика. машин дар ҳолати хуб қарор дора мега. ҳуҷҷатош бучидагиан. харидори аниқи занг бизананд, чиста чахчах мекунем. марҳамат дӯстон гуфтааст. ина марҳамат бародари азиз, подписчикои муҳтарам. 2110 бо рақамшам 2110 будаст. девонагӣ бад ба худо нав аҳамият додам дар вақти навор кардани худам. марҳамат дӯсто, желанитона бинен, тимнет ки аги будаст бо плюс мешаваш буда. ба эълони панҷими имрӯзамон мегзарем дӯстои азиз. эълони панҷимона боз ваз 2110 ира солиш нигоҳ кунед 2006.
син солшта нигоҳ намекунем, нархша нигоҳ мекунем. Фақат 17,000 сомонӣ мега. Бензин плюс газай. Кузовш седан, аби моторш 1.6, пробегш 125,000 пробег дора. Коробка ям механика дӯстон. Дарунаш тоза, ба худо хеле чихолашам худашта гуфтааст, да тозагиш гап надорам. Страшна сумдар кор мега. Саштанаш зури бадай документаш 1 сола бо барзами ҳами қарзон буданаш. Илтимос дар видеои ма лайк монем барзами қарзонаш. 1 сола номерош падарка боз мега рул гидравлика диско торс R15 балонош нав савдод назди мошин. Бисёр савол натен гуфтаст соҳиби мошин. Маъқул бошад мега занг бизани. Ба худои хеле мошина намеем бардорам. Ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем. Бо муомила дора абаф. Эълони шашмо Хеҷибек Астраефи имрӯзамон ки солаш 1995 дӯстон. Гандан мошинаи арзон мондагим балай каме арза иншоалло. Дар ноҳияи Фархор қарор дорад дӯсто ин мошин. Рақамаш охирш 0311, нархша мега 25,000 сомонӣ. Холи бензина мега кузовш Хеҷибека аби моторш 1.6, коробкаш механика. Мошин дар ноҳияи Фархор. Марҳамат каседа маъқул боша мега бия бина ай пеш мошина. Боз муомила мекунем бардоро. Ина марҳамат дӯстои азиз, подписчикои муҳтарам. Просто даҷа сурат ахира омаге дар наздик соз аст. Ба эълони ҳафтами имрӯзамон мегзарем. Ҳафтам нагзаштем бардоро. Астра Эфи имрӯзамон боз нархи ира мега 22,000 сомонӣ. Била мошинои конкретни арзон ёфтем да. Солаш 95, рақамаш 006062767. Дар шаҳри Душанбе, коробкаи механика дӯстон, нархш 22,000 сомонӣ. Бензин плюс газ, кузовш универсал, аби моторш 1.6 дӯсто. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон дард надора. маъқултон боша мега биёен бинен ай пеш чахчақ мекунад дӯстон. вороди мошин ягон ҷӯрзадагӣ пусидагӣ надора. рақамаша просто пинҳон кардааст. моторш дар ҷа чотка симут зарош хушрӯ омаге. дар соҳиби гап надорам. дар шаҳри Душанбе дар раҳи ришд гаштаге. хулас мошин бенақсаи 22,000 сом мега. да нарх навош ҷонам гап надорамаш. ба эълони ҳаштами имрӯзамон мегзарем. эълони ҳаштамон Opel Astra F. нёгинен Astra F ира солаш 1990. ира мега 17,000 сомонӣ. вроди ягон рӯш пусидагӣ надорад. чотки ҳамин мошино ки дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар раҳи ришд гашта бошанд, воз соз мошинанд. бензин плюс газа 17,000 нархаш. кузовш седан, аби моторш 1.6 обычна дӯстон. пробегш 18638 пробег дора. коробкаш механика дӯстон. мошин нахадо да сроч немефурӯша мега. муомила дора боз бар замин қарзон буданш муомила дорад. занг бизана мега харидори аниқ. галчкаи телефона мондааст. боз гуфтааст ки hello. ина бародаро, агар ҳамин Astra F имрӯзамон шумода маъқул боша, ира солаш 1990. пахош ба ваз 2110 монандӣ дора, вазода монанд дора. ба эълони наҳами имрӯзамон мегзарем дӯстои азиз. эълони наҳами имрӯзамон Opel Vectra C. ниё кунед. солаш 2003 мошин чотка ба худо дар ноҳияи Файзобод. гап надорам, ба худо дар ноҳияи Файзобод мошинаи соз бисёр будааст. рақамш охирш 93 дӯстон. 40,000 сомонӣ. ака гӯш кунед давомша. 40,000 сомонӣ. бензин плюс газай. кузовш седан, аби моторш DVD камтара калонтар будааст. пробегш 10745 пробег дорааст. коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хубе мега. тои анвара документҳо дора. алишам мешава ягон Astra G Sedan. солаш нав боша мега. болои сумметиам муомила мекунем бачо гуфтааст. ба ягон Astra G ёки Sedan. ина марҳамат сидандоро, агар мақсад ягон муомила кунен, мошинтона фурӯхтанӣ бошен ёки болои мошин хариданӣ бошен, агар ина марҳамат Vectra C солаш 2003 40,000 нархаш. вроди тоза хушро гапш надорам. маладесай мошин. хонашам зур будааст ҳамин инсона. ина марҳамат
бабинен ҷелани хитона бардора азиз. Дӯстони азиз, агар ҳамин навори мо ба шумо маъқул шида боша, вуроди чотка навор боша, агар фаромӯш намекунем лайк подписара. Видеоро то охира агар тамошо карда бошен, то амин дама тамошо карда бошен, агар беҳад мошинамон соз ғалтид, ӯ дачини видео метавонед ки шумо дар ҳамин видеоро поделитса кунем ба дӯстотон. барои реклама рақамҳои мо ҳамҷа мондагиай 8052 WhatsApp, Telegram ҳаст. ҳатман фаромӯш намекунем бародаро лайк ва занг бузара. ташаккур то ҳамин дам бо мо буден то наворҳои оянда. дӯстои азиз, панотон бар худо.